Имрӯз барои ман лаҳзаҳои аввалини, қадамҳои аввалини ҳамчун ба вазифаи раиси ҷумҳур аст. Дар ин вазифа, дар ин рӯзҳо барои ман ҳам мушкил аст, лекин боварӣ дорам, ки бо дастгирии халқи Тоҷикистон, миллати азизам, аз ин рӯзҳои сахта мебароем. Ман сари таъзим ба назди пои мардуми Тоҷикистон, халқи Тоҷикистон фуруд меораму ва мегӯям, то ки бошам, барои миллатам, барои халқам, барои давлатам хизмат мекунам. Аввалин маротиба мардуми Тоҷикистон, миллати тоҷик, халқи Тоҷикистон қонуни асосии худро, конститутсияи худро бо дасти худаш қабул кардааст. Ин асрҳои аср дар таърихи давлатдории Тоҷикистон саҳифаи нав кушода шуд ва абадӣ хоҳад монд.